خودت کوری хтаба даст бигия бачаи маю. бахшиш чӣ? мо шиносем. Шиносем? Деви пластмассӣ. Халтаи чака. Не, чӣ? Ту деви пластмассӣ? Гумши? Ва дадани ти 500 кило пафтагӣ. Бом хай дига качок шуда. Бача 100% чокай. Ты дига нашида. Я бача гумуш ки таиф наки қатам чихели бадам хемонда. Ба фикр мулям арус чура то дода гаштай, а? Хели гапора бачакои зандорда намегам, брат. Рафтем мебардорим. Брат, ма бояд пага барвақтар бихезим бароям бахшида. Ҳамаша шути май рафтем, брат. бахшиш, брат, ма оилам чишмои хидмда бовар надорам. аввал тура халтаи чака мегуфтан, авози боша халтаи цементблоки, ранги бетони, ранги супермен шудай. Чӣ хеле кади, хеле кади? Бача ҳеч кун накам. Бача гумиш ки? Майли, ма фақат як кор кардам. Ма бояд бидонам. Дар як рӯз 6 борӣ машқ мекардам, ҳар рӯз 20 сол пай дар пай. Чӣ? Ира ҳама метавона ку? Ҳо, мара машқ мекунам, йогадам машқ мекунам. Девона шай. Уже 4 бор шид мерам қариб. Ништяк, аспаки тенҷ. Эҳо, ма ганда мухлиси мультикам. Ту мурғои серьёзне надидӣ? Ма да ганда маъқул шидам мультик. Марҳамат, салом, номи ман Лола. Ягон чӣ дар кор бошам, ма ҳамиҷаям. Майли гап нест. Агар ягон чирам дар кор набошам. Окей, Google. Шух будай. Одноклассники дорӣ? Не, чота вақт намеёвам. Матра напурсидам. Не, и барои ман нестай. Мо фақат хати ҳамсинфу дар ҳаёт гап мезанем. Вай, чӣ хазур. Вақт ёфтӣ ма ҳамҷодаям. И ба фикр мея ки ҳамо янгашкакону? Не. Ма кимика однокласснику вайберу фейсбук ма удалит кардагим. Хаяки чӣ хе бугум, духтарора дига ба рафторшон баҳо мету мефаҳмем. Ма да дар кораи дар дилаш чӣ дора. И хена ки фасон боша. Чӣ гап шуна он духтаре ки ошиқш будӣ ку? Кадомиш? Ӯ наву ботаник буд ку, 14 сола буд, не ки хати хидмат хатм мекард, плаш фақат мепӯшонд. Камила Каримова. Камилачаи ботаник. Чока набоша ҳамон. Шука. Не. Гӯш ки, бася дар бораи ма, биё хубиш ту нақл ки. Мара гуфтан ти қайд тахмина туй кай. баъди мактаб даравда гирифтам. Оҳо, хуштучаи беҳтарини мактаб, қати шефи мактаби 58. Шумо паричкаи девона ше. Гап нест, брат. Ва, шумо ранги ҳамон ҳеппи-энду абадай ку? Афсонавӣ. Гап нест, брат. Ва, кӯдакдоре нохӣ? Плано да буду, не ки тахмина дохил шид, ма кор бомадумам хи нашид ба. Оли вазъиятҳоро камтар соз кунем, иншоалло ҳамаш хуб мешава, насиб. Аҳа, фаҳмо. Гӯш ки ман як фикр дорам, биё пешкунак. Не, бахшиш, брат, ки отказ дорум, не ки 10 сол шудае ки ман пур нанӯшидам бароям бахшиш. Чие, биё бас ки ҷамъо ташкилӣ дорем. Ташкилӣ барои чӣ, брат? Ман нафаҳмидам. Ташкилӣ барои шефи мактаби 58. Шайхус Паркуршик, фанати Манчестер Сити. вақтои пеша да ёд овардан ганда ҳалам овара. бахдо ма и гапора давно нашиндагӣ будам. Майлиш мехӯрам. Якта, фақат якта. Илтимос, брат, якта. Як дона. Да ёд дорӣ нами байда. И хит шида буд, да ёд додааст? Ту чӣ, ай давраи мактабиолам хатаё мегардӣ? Ва, маъқул айта? Не, ама ниҷдага ё шава. Ма дар хона дита дига ҳам хеле кашидок дорам. Форатам ёрум шав. Фанати Манчестер Сити. Бахро. И куҷо буд ма